бо мақсади оғози мавсими сайёҳати дохиливу хориҷӣ бо иштироки намояндагони вазорату идораҳо, рӯзноманигорон дар муассисаи давлатии майдони истиқлоли шаҳри Душанбе бо ташкили хатсайрҳои гуногун баҳри дидан намудан аз маконҳои таърихиву сайёҳӣ ва манзараҳои дилфиреби кишвар чорабинӣ ифтитоҳ гардид. дар воқеъ соҳаи сайёҳӣ ҳамчун соҳаи иқтисодӣ маҳсуб меёбад ва тамоми кишварҳо ҷиҳати рушди ин соҳа ба харҷ мекунанд ки сармоя ё ки дигар воситаҳоро баромонанд то ин ки соҳаи сайёҳӣ рушд кунад. Ва хушбахтона ҷумҳурии Тоҷикистон бо доштани имкониятҳои фароғи сайёҳӣ, табиию таърихӣ ва табобатию экологӣ диққати ҳазорон сайёҳони дохилию хориҷиро ба худ ҷалб кардааст. дар ифтитоҳи чорабинии мазкур раиси кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон суханронӣ намуданд. ҳамзамон иштирокчиёни ҳамоиш дар ин рӯз бо хатсайрҳои гуногун ба шаҳру ноҳияҳои сайёҳии мамлакат сафарбар гардида аз мавзеъҳои таърихӣ, фарҳангӣ ва сайёҳӣ дидан намуданд. Сайёҳати сайёҳони дохилӣ дар масири хатсайри Душанбе Дарвоз нахуст аз қасри ҷумҳуриявии фарҳанг ва мақбараи шаҳиди сари қалъаи ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон оғоз гардид, ки аз ҷониби намояндагон ва масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара меҳмононро бо як шукӯҳу шаомати тоза пешвоз гирифтанд. қасри ҷумҳуриявии фарҳанги ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон яке аз биноҳои бузург ва зебои ноҳияи Данғара ба ҳисоб рафта соли 2019 бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ гардида мавриди истифода қарор гирифт. аз рӯи ҳашамат намои берунаи шарқиёна, сутунҳову қандилҳои пурнақшу нигор, роҳравои зебо, бунёди дару девор ва сангҳои ороишии ватанӣ, кандакорӣ, гаҷкорӣ, оинабандӣ қасри фарҳангро хеле дилкашу назаррабо гардонидааст. иншооти мазкур дар муосиртарин имконотҳо барои фаъолияти ҳамарӯзаи аҳли фарҳанги ноҳия буда, дар қасри фарҳанг, нигористон, толори рақси миллӣ, ҳуҷраи маҳфили рассомон, синфхонаи асбобҳои зарбӣ, толори омӯзиши ҳамаи асбобҳои мусиқӣ, ҳуҷраи муаллимон, синфхонаи мусиқӣ, маҳфили пазандагии духтарона ва писарона ва ҳуҷраи ороиши санъаткорон бунёд шудааст. қайд кардан ба маврид аст, ки хатсайрҳо баҳри рушди сайёҳии дохилӣ ва хориҷии кишвар ташкил гардида, мақсад аз он муаррифии мавзеъҳои сайёҳии мамлакат мебошад. гурӯҳи сайёҳон дар хатсайри Душанбе Дарвоз ҳаракат намуда аз манзараҳои зебои ватан дидан мекунем, ки бисёри сайёҳон аз чунин манзараҳо дар ҳайрат мондем. шукри ободию шукри сулҳи ватан мекунем, шукри сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат мекунем, ки имрӯз мо ҷавонони кишвар метавонем озодона аз манзараҳои зебои кишварамон дидан кунем. Дарвоз, ки дарвозаи Бадахшонаш меноманд, яке аз мавзеъҳои зебо ва таърихии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, дар сарҳад бо Бадахшони ҷумҳурии Исломии Афғонистон ҷойгир буда, бо табиати зебо, кӯҳҳои осмонбӯс ва меҳмоннавозии гарми мардуми маҳаллӣ овозадор аст. ҳамасола шумораи зиёди сайёҳони дохиливу хориҷӣ ба ин ноҳия сафар менамоянд, то аз манзараҳои нотакрор, обу ҳавои тоза ва фарҳанги ғании мардум баҳра баранд. мардуми Дарвоз бо рӯҳияи гарму меҳрубонӣ меҳмононро истиқбол намуда, бо таомҳои анъанавӣ ва мардумӣ ҳикояҳои ҷолиб аз таърих ва расму оинҳои қадими хеш ошно гардониданд. истиқболи гарми мардуми маҳаллӣ на танҳо рӯи сайёҳонро болида месозад, балки онҳоро водор месозад, ки бо дӯстиву бародарӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва шинохти бештари арзишҳои миллӣ арз гузоранд. баробари шинос шудан бо фарҳангу анъанаҳои мардуми Дарвоз, сайёҳон фаҳмиши амиқтаре аз зебоӣ ва меҳмоннавозии мардуми тоҷик пайдо мекунанд. ҳамин меҳмоннавозии самимӣ ва муҳити орому табиии Дарвоза онро ба яке аз маконҳои дӯстдоштаи сайёҳон табдил додааст ва номи неки мардуми Бадахшонро боз ҳам баландтар мебардорад. бо дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон якчанд хатсайрҳои сайёҳӣ ба гирду гӯшаи кишварамон сафарбар гардиданд. аз ҷумла мо бо хатсайри Душанбе Дарвоз ба роҳ баромадем. айни ҳол бошад дар ноҳияи Дарвоз дар манзараи зебои чорчаман қарор дорем. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки чунин шароитҳо ба сайёҳони хориҷӣ ва дохилӣ муҳайё мекунад. инчунин дар доираи ба роҳ мондани хатсайрҳои сайёҳии сайёҳони дохилӣ, намояндагони васоити ахбори омма аз мақбараи Мир Саид Алии Ҳамадонии шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон дидан намуданд. дар таскираҳои адабӣ ва сарчашмаҳои таърихӣ ишораҳое мавҷуданд, ки аллома Мир Саид Алии Ҳамадонӣ соли 1373 бо мақсади зиёрати оромгоҳи Мир Саид Ҳасани Исфаҳонӣ, мулаққаб ба Шоҳи Хомӯш, ки дар ноҳияи Муъминобод ҷойгир аст, омада будааст.